ҳамада салому алайкум бародарои азиз, як бори дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои дастрас боварӣ дорам бародар. Мошини дилхоҳ да миёбӣ. Навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунем. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро, гапа зиёд намекунем. фикротон ҳатман дар комментария нависем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо аст бародаро. Opel Astra J соли бароҷи 1699, кузуфи седан, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мегӯяд гази евро 4 заги 4 баллонош 80%, моторш 100%, камбуди несай, сирож нафрӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 226000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунем ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунем. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Starex соли барориш 2006 сол, кузуфи универсал, ранг бошад мокри асфалт, объем мотор бошад ДВД, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. 100% сирож нафрӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Мастчо бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 226000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае арзон мешавад, алишам мешавад. вариантҳо бошад пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Avante соли барорҷи 1996, кузуфи универсал, мотор 1.6, ранг бошад сурх, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробкаш 100%, барои боркаши гуфтаи зурай ҷавоби любой каравана метеа. моторш ба қувватаи 4 электропакет дорад. антифриз масъалаш навариш кардагиай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесаи бародар 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 93000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz V124 соли барориш 1990, кузуфи седан, объем мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин гуфтае 1 сола техас мотор дорад, акклиматор нав дорад, расходаш 5 литр да 100 км мегардад. гуфтае срочно мефурӯшем. сум дар кора. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Кони Бодом ва нархша боша гуфтесаи бародар 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 119000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. нархи хуб гӯш карда марҳамат занг занед, ай даст натен. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Yaris соли барориш 2008 сол, кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 1.1, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудии дард надорад. гуфтае хеле ки дар раст мебинед, ҳолатша беҳтарин не, фақат мешини ҳай мекунӣ. гуфтае срочно мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ёвон ва нархша боша гуфтесаи бародар 67000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 434000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо савдона мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1994, кузуфи седан, мотор 1.6, ранг боша сурх, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. чашкиёр задагӣ варид надорад. хадавоиш навай, камбудӣ нестай. моторш да проблема надорад, масъала намехӯрад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Вахш ва нархша боша гуфтесаи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 97000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфтае савдо мешавад. савдо да пеши бо мошин. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо.
ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст вазн 2107 соли барориш 10000 сол кузуфи седан ранг боша сафед ҳабиё мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошин задагӣ не варид надора краскаш нава гуфтай балон нош нав акклиматор нав техасмот реаксорлат дора 4 балони нави дигар дора губкават кадаги срочна фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародаров ва нарх боша гуфтесаи бародар 16500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 106000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мешавад. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. Ва бародари азиз, канали Мошин Савдоро дастгирӣ кинед. Канали Мошин Савдо ҳаррӯза ба рӯи шумо пешкаш мекунад мошинҳои арзона аз шаҳр ноҳияҳои кишвар. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota RAV4 соли барориш 1992 кузуфи хетчбек ранг боша сиёҳ ҳабиё мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд ҳуҷҷатҳош яксола ҳастай мошина фақат ҳай мекунед 4 балони нав дора ягон камбудӣ надорад срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Рашт ва нархша боша гуфтесаи бародар 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 233000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. ноҳум мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Starex соли барориш 10000 сол кузуфи универсал ранг боша сиёҳ ҳабиё мотор боша 3.0 сӯзишворӣ боша газ коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад документҳои солона дора камбудӣ нестай срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон ва нақша боша гуфтесаи бародар 36500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 236000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомилат дорад. Марҳамат барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1995 кузуфи хетчбек ранг боша сиёҳ ҳабиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад маълумоти пурра нависондагӣ нестай дӯстон фавран фурӯхта мешавад гуфтай қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор ва нақша боша гуфтесаи бародар 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 116000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад савдо мекунем. Марҳамат дӯстон, нархи хубуш 18000 сомон 95 сола беҳтарин нарх кадай барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст Chevrolet Lacetti соли барориши 2008 сол кузуфи седан ранг боша сафед ҳабиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад литсензияш то 2026 ҳастай фавран фурӯхта мешавад камбудӣ нестай дигар қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтесаи и бародар 34500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 223000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora соли барориш 2013 сол кузуфи седан ранг боша мокри асфалт ҳабиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мегӯяд соҳибаш 4 диска балонош нав кондитсионер кор мекунад хадавои звера камбудӣ неста ягон дард надорад срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтесаи бародар 45000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 291000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Sonata бародаро соли барориш 2001 кузуфи седан ранг боша серебристӣ ҳабиё мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка автомат мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад срочна фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд ва нақша боша гуфтесаи бародар 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 103000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед.
марҳамат дӯстон, нархи беҳтаринаш карда занг занед, мошинаи даст натем. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. Ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навро то охира тамошо кардем, моро дастгирӣ кардем. зинда ва сарбаланд бошем бародаро. ва бародарои азиз, мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунед то навори оянда худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр бародаро.